Yeah, Black Sound Firikum امروز درد غم زیقی و خرسندی 96 عاشق 48 جفت امروز روی بیتومن ҳаёт да ҷои вай гоҳ зиқи гоҳ хурсандӣ дора содиғай ҳаёт розӣ да зиндагӣ гилӣ дора фарангез хушбахта имрӯз якҷо хати сорбон да хандаҳои шалом мерава ӯши сайнемон фазлиддина мега ки нодира астай қатим то охир да бари парвинаю мега иброҳим диловару ситора бари якдигар хушбахтам парвинара услон ваъда дод мебинӣ рӯи тахта неке ба орзуошона мерасан яхе одамо ҷудо гаштана якдигар бобо ҷону мернигор хиёнат кард парвина дар ҳаққи фатило пирӯзу мерон нарама якдигар гаштан ҷудо зоҳирҷон дозада мега дӯстум надошта гадиса аз ин боша мега душиди нахӯйлариста муҳаммад ба ёди шаҳнозада ғариби арӯзаш азизҷон да салима хиёнат кард ба ҷурай худаш баъде ғариб шид фаразод парвинае дилаш ронд акрама эзминият кард зардинай сумпарасти аромочай фаришта нахост ки қадди муҳаммад боша мутриба сироҷиддина кашт орзуу ҳавасошад пеши чашми сомон шоҳонат гирифт дасти дигар гуландом тӯй дорам муҳаммад мереза хуни ҷигар расул вақте рафт расия суроғи нилуфар накард дилшоду хумушой нарасидам ба якдигар мерона яром ҷой самара алишкат қадди ҷура шамсулои дурия бибатол мерезаш худои чӣ ҳаётай чанд қошик дардидай ҷудо гашам шоду омина шоруху фарида шаҳриёл тоол ба ёди шаҳноза ҷигараш хунай фариду рӯздош сиёшид бадай рафтани мафтуна ҷамолиди румайса мега гарчи шу дора раим ба ғами таманно тоол овора комил дубора ошиқи дубора хиёнат дидак приямойши накшидак ёброи нав ёфтак зиёда чанд қадар азоб дошт шарбону сӯзон шоҳи мардона ҳурмат дошиқи матлубай то охир қатиш мемона парвина кӯшиш дора барои табобат ёсинеш да ғариби дарди азоб барои ҷони ширинеш бадай шукани ёиша файзали қомату шикаст вақти ёр сарвинос гуфт нек сумдор да додак дар